бисмиллаҳи рраҳмани рраҳим. дӯстони гиромӣ, оё медонед ки сабаби ҳалокати умматҳои гузашта чӣ чизе ҷуз маъсият ва гуноҳ набуд? чӣ чизе боиси хуруҷи одам аз беҳишт шуд? маъсият боиси хуруҷи вай аз беҳишт гашт. чӣ чизе боиси рондашавии шайтон аз раҳмати илоҳӣ шуд? маъсият ва гуноҳ боиси рондашавии вай аз раҳмати худованди шикастнопазир гашт. чӣ чиз боиси ғарқ шудани қавми нӯҳ шуд? аллоҳ таоло мефармояд: сипас дарҳои осмонро бо оби шиддатрезоне аз ҳам кушодем ва чашмаҳои зиёде аз замин барҷӯшонидем ва обҳо ба амре ки муқаррар шуда буд ба ҳам пайвастанд. чӣ чизе сабаби ғарқ шудани фиръавн ва лашкараш гардид? аллоҳ таоло мефармояд: пас мо ӯ ва сипоҳашро гирифтем ва онҳоро ба дарьё андохтем. пас бингар ки оқибати кори ситамгорон чӣ гуна шуд. бар сари қавми лут чӣ омад? ҳазрати ҷабраил бо канори болаш шаҳри онҳоро ба осмон бурд, то ҷое ки фариштагон улоси сангҳояшонро мешуниданд. сипас онро вожгун кард ва ба замин андохт. баъд аз он бар онҳо санг борид. аллоҳ таоло мефармояд: пас он шаҳрро зеру рӯ кардем ва бар онҳо сангҳое аз санги сиҷил боронидем. чаро? барои гуноҳ ва маъсият. чӣ чиз боиси ҳалокати қавми од ва вайроншавии шаҳри бошукӯҳашон шуд? аллоҳ таоло мефармояд: ва аммо од бо тунбоде ғуранда ва саркаш ҳалок шуданд. худо онро 7 шабу 8 рӯз паёпай бар онҳо мусаллат кард, ки он қавмро дар он ба хок афтода медидӣ, гӯё онҳо таннаҳои фурӯафтодаи дарахти хурмоанд. пас оё аз онҳо ҳеҷ боқимондае мебинӣ? дидед ки гуноҳ ва маъсият бо онҳо чӣ кард? ба бани исроил нигоҳ кунед. аллоҳ таоло мефармояд: пас ҳангоме ки ваъдаи нахустини он ду фардро расад, бандагони худро ки дорои нерӯи тавоное ҳастанд бар шумо барангезем, то барои таъқиби шумо дохили хонаҳоро ҷустуҷӯ кунанд, ва ин ваъдаи анҷомшуда аст. дӯстони гиромӣ, оё дидед ки мо аз чӣ мушкилоте ранҷ мебарем? сабаби ин ҳама мушкилот гуноҳони мо аст. гуноҳони дирӯзу имрӯз, гуноҳоне ки 100 сол аст ки уммат анҷом додааст, боиси бадбахтӣ ва мусибати мо шудааст. чунончи расули аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармоянд: вақте дар миёни уммати ман гуноҳ ошкор шавад, худованд ҳамаи онҳоро ба азобе аз назди худ фаро гирад. мебинем ки ин ҳадисро фаҳмидӣ. оре, авзо ва аҳволи кунунии мо чунин аст. эй бародарон ва хоҳарони гиромӣ, бидон ки гуноҳон боиси ҳалокати ҷомеаҳои башарӣ мешавад. вақте ки мусалмонон вориди қибрис шуданд ва он ҷоро фатҳ карданд ва румиҳо аз он ҷо берун рафтанд, мусалмонон хушҳол буданд ва ба якдигар табрик мегуфтанд. аммо абу дардо, саҳобии расули худо саллаллоҳу алайҳи васаллам, гирья мекард. аз ӯ пурсиданд ки сабаби гирьяат чист? фармуд: ман бар уммате гирья мекунам ки аз худо нофармонӣ кардаанд ва худованд гурӯҳи дигареро ба ҷои онҳо ба ин сарзамин ғолиб гардонид. акнун оё қонунро донистед? худованд ба сабаби гуноҳ умматҳоро иваз мекунад. аммо худои меҳрубон моро дӯст медорад. худованд ин умматро дӯст медорад. ба ҳамин хотир ӯро ба мусибатҳо бармеангезад ва бедор мекунад. эй бародарон ва хоҳарони исломӣ, аз хоби гарон бархезед.